ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ риояи талаботи қонун хело муҳим аст, зеро тартибот ва ҳаёти осоишта аз он сарчашма мегирад. фурсати барномаи милитсия хабар медиҳад фаро расид ва мо чун ҳамешагӣ шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд дар самтҳои муқовимат оид ба пешгирию ошкорсозии ҷинояту ҳуқуқ вайронкунӣ ва чорабиниҳои соҳавӣ дар 2 ҳафтаи охир шинос хоҳем кард. таваҷҷӯҳ намоед ба тафсилоти гузоришҳои барнома. ҳайати шахсии милитсияи суғд ҳамчун арзи эҳтиром ба яке аз арзишҳои миллии забони давлатӣ рӯзи забони давлатиро таҷлил намуданд. гуфтанд ба мавриди аст ки покиза нигаҳ доштани забони модарӣ намунаи олии худшиносиву ватандӯстӣ мебошад. 27 сентябр ба муносибати рӯзи забони давлатӣ машғулияти навбатии ҳайати шахсии дастгоҳи марказии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд ба мавзӯи омӯзиши қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ ва қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ бахшида шуд. номзади илмҳои филологӣ датсенти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Зоҳид Қурғонов бо маърузаи пурмуҳтаво вобаста ба давраҳои тарихӣ ва нақши забони давлатӣ баромад намуд. дар иртибот ба тасвиби қонун дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 октябри соли 2009 инҷониб бо ифтихору сарбаландӣ аз забони давлати соҳибистиқлоламон ин сана ҳамчун рӯзи забони давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. зеро забон ин таъминкунандаи ҳастии давлат, нишонаи шинохти миллат ва воситаи муҳимтарини алоқаи байни одамон ба шумор меравад. забони тоҷикӣ аз ҷумлаи арзишҳои таърихии ногунамон ба ҳисоб меравад ки тавассути он асарҳои илмӣ, таърихиву адабӣ интишор ёфта шоирону нависандагон ва олимони барҷаста дар ҷаҳон шинохта шуданд. пуштибонӣ аз забони модарӣ ва покиза нигоҳ доштани он вазифаи муқаддаси дорандаи забон аст. ҳайати шахсии милитсияи суғд бо шунидани маърузаи пурмуҳтавои олими соҳаи забоншиносӣ аз роҳи тайннамудаи забони тоҷикӣ дар давраҳои ҳассос ва озмоишҳои пайдарпайи таърихии он маълумот гирифтанд. ҳамзамон оид ба тарзи дурусти навишт, номгузорӣ, риояи қоидаҳои имло, дарки маънӣ дар истифодаи калима, услуби эҷод, беғалат тартиб додани маълумотномаҳо аз ҷониби мутахассис ба ҳозирин дастур дода шуд. дигар баромадкунандагон низ аз мақому манзалати забони давлатӣ бо ифтихор сухан карда забонро рукни асосии низоми давлатдорӣ ва муаррифгари давлати соҳибистиқлол унвон карданд. дар баробари таъсирноку пурмазмун сухан кардан ҳифзи покизагии забон низ хело муҳим аст. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ забони тоҷикиро ҳамчун муқаддасоти давлатӣ эълон намуда онро чун дастоварди таърихӣ ҳифз менамояд. маҳз дар давраи соҳибистиқлолӣ силсилаи қонуну қарорҳо оид ба забони тоҷикӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтанд ки онҳо мақому манзалати забони тоҷикиро хело боло бурданд. хабарҳои криминалиро аз ҷузъиёти ошкорсозии ҷиноятҳои муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашъадор оғоз хоҳем кард. пӯшида нест ки хавфу хатари нашъаҷаллобӣ ба ҳаёту саломатии инсон таҳдид карда аз таъсири он шахси гирифторшуда ба нашъамандӣ дар баробари саломатии худ осоиштагии атрофиёнро халалдор месозад. афроди паҳнкунандаи воситаи нашъадор омилони асосии афзункунандаи бемориҳои нашъамандӣ мебошанд. ба ҳамин хотир мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд кӯшиш менамояд ки ҳарчи бештар чеҳраи онҳоро шинохта гардонида солимии ҷомеаро таъмин намояд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен дар натиҷаи чорабиниҳои марҳилавии оперативӣ шахсияти ҳамин гуна паҳнкунандаи воситаи нашъадор дар қаламрави ноҳияҳои спитамену мастчоҳро ошкор намуданд. шаҳрванд Партобов Мирзо Аҳмад Ҷумаевич соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ дар ба муомилот баровардани 804 грамм мухаддароти намуди ҳашиш гумонбар мебошад. ин дар ҳолест ки номбурда соли 2023 баъди адои ҷазои ҳабсӣ ба муҳлати 11 сол барои нашъаҷаллобӣ аз Федератсияи Россия ба озодӣ баромадааст. аз ин пеш шумо дар Федератсияи Россия кадом ҷурм қатъи суд шуда ҳастед? ба ҳамин ҷумлаи модаи ки мевайде. маводи мухаддир? чанд сол ҷазо гирифтед? 2.5 сол. кай озодӣ буромадед? 2023 май буд. маҳз нарасидан ба қадри ҳаёти осоишта такроран рӯй овардан ба амале ки оқибаташ нороҳатист гумонбаршуда Мирзо Аҳмад Партобовро аз неъмати озодӣ маҳрум хоҳад кард. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен фарзияҳоеро коркард карда истодааст ки шахсияти ҳаммаслакон ва шарикони ҷиноятии гумонбаршударо муайян хоҳад кард.
дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷаббор Расулов низ корбарии кормандони оперативӣ бо афроди нашаманд имкон дод сарчашмаҳои паҳнкунанда боздошт шаванд. Шаҳрванд Хоҷаев Меҳроҷ Соҳробхонович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи маҳаллаи 13 шаҳри Кӯлоб аз нафаронест ки якчанд нафар гирифторони нашамандии сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов аз ӯ маводи мухаддир дастрас менамуданд. Дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз номбурда 283.2 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира шуд. барои фоидаи пул коркунӣ ҳамин корро кардем, на фоида надем, ба даст афтодем. ба ҷавонҳо хоҳиш мекунем ки дигар даст ба ҳамин кор назананд. ба ҳамин монанд шаҳрванд Раҳимов Муртазо Мирзоевич соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи Муъминобод барои ба муомилот баровардани 96 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш гумонбар мебошад ки мизоҷони ӯ низ асосан гирифторони нашъамандӣ мебошанд. се бор ҳафтаи кор кардам, ина ба даст халидам. мақсад ман барои ҳаматон ина дарсай накунем бародар илтимос пушаймон шудагиам. маҳз ба даст овардани даромади пулӣ фаъолияти ҷиноятиро доманадор кардааст. бо ба дасти милитсия афтодан нисбати гумонбарон бо дастрасии талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Милитсияи суғд шаҳрвандонро хушдор медиҳад ки воситаи нашадор дар кадом намуд ва ҳаҷме ки набошад ба саломатии ҷомеа таҳдид мекунад ва ҳар нафари даст дошта лоиқи ҷазо мебошад. пул надиҳӣ беобрӯят мекунам. бо ибрози ҳамин ибораи таҳдидкунанда шаҳрванд Элмурод Қобилов истиқоматкунандаи ноҳияи Ашт аз ҷавонзани сокини ноҳияи Спитамен 50 000 сомонӣ талаб карда ба дасти милитсия афтод. кирдори ба ҷомеа хавфнок баъди шиносоӣ тавассути шабакаи интернетӣ ва дӯстӣ байни онҳо рух медиҳад ки дар тасаввури ҷабрида самимӣ менамуд. милитсияи ноҳияи Спитамен дар асоси аризаи ҷавонзани 23 сола сокини ҳамин ноҳия тамаҷҷӯеро ошкор намуд ки метавонист ҳаёти минбаъдаи ӯро доғдор созад. гумонбар шуда дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Қобилов Элмурод Маҳрамбекович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ориони ноҳияи Ашт мебошад ки бо ҷабрида тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ шиносоӣ пайдо намуда баъди ба даст овардани аксу маълумот дар бораи ҳаёти шахсӣ чеҳраи аслии худро нишон дода ба иръобкорӣ даст мезанад. дар аввал ҷабридаро ба муносибатҳои маҳрамона моил намуда баъди оне ки ҷавонзан пешниҳоди ҳамхӯбагиро рад мекунад бо таҳдиди оне ки акс ва маълумот дар хусуси муносибат доштанашонро ба пайвандонаш хабар медиҳад ё дар шабакаҳои интернетӣ паҳн намуда ӯро беобрӯ месозад, маблағи пули 50 000 сомонӣ талаб кардааст. телеграмманда шинос шуда наздик гавзда нақс фаҳмида ҳардума гавзда омдем. Сураташа патофтагӣ буд. Ин сурат шабхӯравии либоскати патофтагӣ. Акун ман сураташа ҳамунба патофтам. Ин суратая хонатма нишон метиҳам. Квартираҳои ман қатъи намедароӣ гуфтагӣ будам. шиносоӣ тавассути алоқаи интернетӣ сарчашмаи ҷинояти мазкурро гузоштааст ки дар тасаввури ҷабрида самимӣ менамуд, аммо тавре аён гашт ӯ ба доми нафаре афтод ки ҳар лаҳзаи муносибро манбаи рӯзгузаронӣ меҳисобанд. шикояти ҷавонзан ба милитсияи ноҳияи Спитамен асос барои коркардҳои оперативӣ нисбати Элмурод Қобилов гардида дар шароити идорашавандаи оперативӣ номбурда баъди гирифтани 10 000 сомонӣ боздошт карда шуд. тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. идомаи барнома наворҳое боз ба дасти мо расид ки ҳолати машғул шудан ба сайру ҷоду ва фолбиниро нишон медиҳад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Зафаробод зимни коркарди ахбороти оперативӣ дар минтақаи хизматӣ муайян намуданд ки шаҳрванд Бобоҷонов Холиқ соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандаи шаҳраки Зафаробод ба хотири даромади пулӣ ба даст овардан хизматрасониҳои хурофотпарастонаро ки маҳаки асосии он мардумфиребӣ ва оқибаташ гумроҳӣ аст анҷом медод. номбурда дар манзили иstiqomatиаш дар болои ҳамин гуна хизматрасонӣ боздошт гардида нисбаташ бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуда ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 80 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 5760 сомонӣ таъин гардид.
дар рафти мурофиаи судӣ тасдиқ гардид ки шаҳрванд ҳусниддин юсупов сокини ноҳияи қубодиёни вилояти хатлон меъёрҳои боқонун мустаҳкам гардидаро сарфи назар ва ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат ҷиноят содир намудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориш аз мурофиаи судӣ. дар суди шаҳри хуҷанд зимни мурофиаи судӣ гунаҳкории сокини ҷамоати деҳоти носири хисрави ноҳияи қубодиёни вилояти хатлон юсупов ҳусниддин аслиддинович соли таваллудаш 2004 тибқи талаботи дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда барои ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ тасдиқ ёфт. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти суғд зимни назорати шабакаҳои интернетӣ муайян карданд ки судшаванда ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаҳои интернетӣ ақидаҳои ифротгаронаро ҷонибдорӣ ва барои тарғибу ташвиқи он саҳифа кушода қасдан ҷиноят ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлатро содир намудааст ва дар ҳамин асос нисбати ҳусниддин юсупов парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ҷамъоварӣ намудааст ки дар он барои тарғиби ғоя ва пешрафти фаъолияти ҳизбу ҳаракатҳои фаъолияташон дар тоҷикистон манъ шуда саҳмгузорӣ кардани судшаванда юсупов намоён аст. дар мурофиаи судӣ ба кирдорҳои судшаванда баҳои ҳуқуқӣ дода шуда суд ҳукми ниҳоӣ баровард. Yusupov Husniddin Aldimich با ماده 307 ilova 3 qismida Kodeksi Cinoyati Cumhuriyet To'g'risida gunohkor dönüşləşdə bu qismida jazo dana ma'ruf soxtan huzur qamulati 5 sol 6 mu ba'do jazo dakalon islohi doro nizom huzur tayin qilishdi. сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят дида шавад. бо ҳукми суд аз озодӣ маҳрум шудани судшаванда далели он аст ки ӯ дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор аст. мавзӯи дигар, фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ ба он нигаронда шудааст ки ҳаёту саломатии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳифз карда шавад. дар саҳифаи навбатии барнома вобаста ба чорабиниҳои пешгирикунандаи хадамоти мазкур ки ҳафтаи охир дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд гузаронидааст маълумот гиред. ҳамрӯза садои нақлиёти махсуси кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ раиёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд дар ин минтақаи роҳ шунида мешавад ва масъулини назорати нақлиётӣ мегузаронанд то ки ҳолатҳои садамаи роҳу нақлиётро пешгирӣ намоянд. мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо ба эътибор нагирифтани қоидаи ҳаракат дар роҳ боиси зери чархи нақлиёт мондани баъзе аз пиёдагардон мешавад. дар мисоли равон дар натиҷаи чунин беаҳамияти зиёда аз 48 ҳолати садамаи нақлиёт ва пиёдагардон ба қайд гирифта шудааст ки аз он 21 нафар ба ҳалокат расида 36 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. мушоҳидаҳо собит намуд ки шаҳрвандон худсарона роҳи асосии нақлиётро убур карда на танҳо ҷони худ балки дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро зери хатар мегузоранд. бо ин амал онҳо дар роҳҳои асосии ҳолати садамиро ба вуҷуд оварда ҳаракати мунтазими нақлиётро халалдор месозанд. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳангоми гузарондани рейд шоҳиди ин гуна ҳолатҳои ногувор гардиданд. ҳарчанд дар ин минтақаи роҳ кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ фаъолият доштанду ҳаракати бемайлони нақлиётро таъмин мекарданд, вале пиёдагардон дидаву дониста аз як канори роҳ ба самти дигари он мегузаштанд. ҳангоми садди роҳи онҳо шудани кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва огоҳ намудани онҳо посух медоданд ки барои аз гузаргоҳи зеризаминӣ гузаштан вақт надоранд ё ин ки бори нахуст аст дар маркази вилоят қарор доранд ва гузаргоҳ дар куҷо буданашро намедонанд. аз ҷониби масъулин барои пиёдагардон аломати махсуси истифодабарӣ аз гузаргоҳи зеризаминӣ гузошта шуда бошад ҳам, аммо пиёдагардон ба он эътибори ҷиддӣ намедиҳанд. пас роҳи зеризаминӣ барои чӣ сохта ба истифода дода шудааст? боиси нигаронист ки ҳангоми мушоҳида маълум гардид аксари қоидавайронкунандагон ашхоси калонсол ва мактабиён мебошанд. ҳарчанд ки онҳо намунаи ибрат барои дигарон бошанд ҳам, вале воқеи ҳол ташвишовар аст. таъкиди кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ низ аз ҷониби пиёдагардон ба инобат гирифта намешуд. дар навбати худ ронандагони нақлиёти гуногунтамға иброз доштанд ин амали пиёдагардон на танҳо кори мунтазами нақлиёти умумро зери хатар мегузорад, балки барои ҳаракати нақлиёт саривақт хизматрасонии он монеа эҷод менамояд. беэътиборӣ на танҳо хатар ба ҷони инсон, балки ба тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ аст. зеро бо сабаби беэътиноии як пиёдагард ронанда аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромаданаш мумкин аст ки он аз ҳолати равонӣ вобаста мебошад. пешиход подзем ки кадамондагӣ якишким роҳи зери замин намегузарад. арраҳи мошин гузаштик
و سر نداده نمیشد آدم میستد ایمانگی میکند حرکتی نخواهد خدا نخواهد زیر کده مونده که با کیم وینما شوفیری وینما میشد اینجا. همین گونه وضعیت در شهرهای خوجند غفوروف که در دو شفتی راه بازارها موجود است به نظر میرسد. مردم نه تنها قاعده حرکت در راه را ویران بلکه منطقه سبز کرده راه را پایمال نموده از یک کناری راه به کناری دیگر میگذشتند. طلبات کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی را به اعتبار نمیگرفتند، هرچند آنها تاکید داشتند که گذرگاهی زیرزمینی برای پیادهگردان عمل مینماید صرف نظر مینمودند. چنین عمل در نزد مؤسسه دولتی دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک بابوجان غفوروف و دانشگاه دولتی حقوق بیزنس سیاسی تاجیکستان نیز به نظر میرسد که بعد به آخر رسیدن تعلیم اکثر دانشجویان از جای راست آمده حرکت نموده حرکت نقلیات را در این راهها ویران مینمایند، حال آنکه در این موضع 3 نمودی راهها برای پیادهگرد تأسیس داده شده است. در مقیاس ولایت یک چند گذرگاه‌های زیرزمینی هست، گذرگاه بالای زمینی هست، گذرگاه پیادهگرد هست. افسوس که از طرف اشتراکیان حرکت در راه مخصوصا پیادهگردان از همین چیزها استفاده نبرده در جای نامقرر شده در جای دلخواه گشت و گذار میکنند. از تمام اشتراکیان حرکت خواهش میکنیم که اینا در جای مقرر شده یعنی گذرگاه زیرزمینی، گذرگاه پیادهگرد، گذرگاه بالای زمینی استفاده برده جان خود و دیگران را در خطر نگذارند. رهبری بازرسی دولتی اتومبیلی برای پیشگیری حالت‌های صدمه راه و نقلیات چاره‌ای سریوقتی اندیشد هم، ولی چنین مناسبت از جانب اشتراکیان حرکت در راه درک از فارغبالی پیادهگردان می‌دهد، حال آنکه از همه چیزی اساسی برای انسان سلامتی او به شمار می‌رود. دلایلی در بالا آورده شده بازگو از آن است که اندکی به اعتباری باعث مرگ انسان شدنش از احتمال دور نیست. از این خاطر هر نفر را می‌باید قاعده‌های حرکت در راه را قاطعانه رعایت نماید. مطابق تحلیل‌های بازرسی دولتی автомобилӣ вақтҳои охир به интизоми ронандагони мототсиклҳо ба хусус скутерҳо зиёд ба мушоҳида мерасад. дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бехатарии худи скутерсавор ва дигар иштирокчиёни ҳаракат таъмин нагардида рух додани садамаҳои нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин бо иштироки онҳо ба қайд гирифта мешавад. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд бо мақсади пешгирӣ аз содиршавии садамаҳои нақлиётӣ бо истифодаи мототсиклҳо аз ҷумла намудҳои ҳозиразамони он ба мисли дучархаву сечархаҳои электронӣ сари вақт ба қайди давлатӣ гирифтани чунин воситаи нақлиёт ва дигар ҳуқуқ вайронкуниҳо аз ҷониби ронандагони ин намуд воситаи нақлиёт ки имрӯзҳо хело паҳн гаштааст дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз санаи 17 то 27 сентябри соли ҷорӣ 10 рӯзаи бехатарӣ ва амалиёти скутер гузаронид. кормандони сафар баргардида дар баробари корҳои фаҳмонидадиҳӣ ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳангоми скутерсаворӣ ҳамчунин барои дар қайд гузоштани нақлиётҳои мазкур аниқ намудани шахсияти ронандагони он корбарӣ намуданд. дар давраи амалиёт 282 адад скутер ба қайд гирифта шуда бо рақами давлатӣ таъмин гардиданд. тавре аз таҳлилҳо бармеояд дар давраи сипаригаштаи соли 2024 дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд бо иштироки ронандагони мототсикл ё скутерҳо 27 садамаи нақлиётӣ ба қайд ва бар асари он 6 нафар ба ҳалокат расида 28 нафари дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. ҳолати мазкур боиси нигаронӣ ва аз ҳар як нафар иштирокчии ҳаракат дар роҳ интизому масъулиятро талаб менамояд. таваҷҷӯҳ ба ҳаёти ҷавонон яке аз самтҳои фаъолияти милитсия мебошад. роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бо ташкили ҷамъомади тантанавӣ ташаббусҳои созандаи ҷавонони фаъолро қадршиносӣ намуда аз онҳо даъват ба амал овард ки нерӯи ҷавониро ба иқдомҳои созанда ба манфиати ҷомеа сарф намоянд. рӯзи 26 сентябр бо ташаббуси хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард таҳти шиёри ҳама ба хизмати ватан омодаем дар қасри фарҳанги суғдиёни шаҳри Хуҷанд ҷамъомади тантанавӣ доир гардид. ҳамоиши фарҳангӣ бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни ҷавонон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқиву худшиносӣ, ҳисси эҳтиром ба ватан ва арзишҳои миллӣ бо иштироки доираи васеи донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ва миёнаи махсуси вилоят ҷараён гирифт. муовини якуми сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Раҳмон Давлатзода чорабиниро ифтитоҳ намуда ҷавононро ба корҳои созанда ба нафъи давлату миллат даъват намуд. хизмат ба ватанро қарзи шаҳрвандӣ, намунаи олии муҳаббат ба сарзамини аҷдодӣ унвон карда аз ҷавонон
даъват ба амал оварда шуд ки нерӯи ҷавониро ба иқдомҳо ба манфиати ҷомеа сарф намоянд. Дигар маърузиятчиён низ дар тақвияти гуфтаҳои мазкур ба ҷавонон аз донишандӯзӣ, интихоби ҳаёти солим, ахлоқи ҳамида, пуштибонӣ аз муқаддасоти миллӣ, дӯстдории ватан ва омодагӣ баҳри ҳифзу манфиатҳои миллӣ сухан карданд. дар идома ба хотири тарбияи насли ҷавон, омода намудани мутахассисони соҳибкасб ва сафарбарии онҳо ба ҷабҳаҳои гуногуни ҳаёти давлати соҳибистиқлол, роҳбарони муассисаҳои олӣ ва миёнаи махсуси вилоят бо ифтихорнома аз номи сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд қадршиносӣ карда шуданд. ҳамчунин ҷавонони фаъоле ки мунтазам дар байни ҳамсолони худ тарзи ҳаёти солимро тарғиб намуда дар пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ саҳм мегузоранд, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар хотима барномаи фарҳангии тараннумкунандаи хушии зиндагӣ манзур карда шуда, аҳли ҳунари қасри фарҳанги суғдиён бо пешниҳоди суруду оҳангҳои васфкунандаи ватандӯстӣ, муҳаббату накӯкорӣ хотири иштирокчиёнро болида гардониданд. ин ҷо расидем ба интиҳои барномаи Милитсия хабар медиҳад барои имрӯз. чанд лаҳзаи бо мо будан. итминон дорам ки ба ҷаҳонбинӣ ва фаҳмиши ҳуқуқии шумо таъсир гузошта дар интихоби роҳи дурусти зиндагӣ кӯмак хоҳад кард. мо дар якҷоягӣ метавонем ки пеши роҳи қонуншиканиро гирем. ҳайати шахсии Милитсияи Суғд саломатӣ ва рӯзгори осудаи ҳар яки шуморо хоҳон аст. то дидори навбати хайр.